шарҳи амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳавасмандгардонии ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ ва мураббиёни онҳо амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба имзо расид, ки тибқи он барои қадршиносии 68 нафар ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ ва мураббиёни онҳо 1,460,500 сомонӣ маблағ ҷудо гардидааст. ин қадршиносии асосгузори солу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хотири рушди варзиш ва ҳавасмандгардонии варзишгарони ба ору номуси Тоҷикистон буда бори дигар собит менамояд, ки рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш ҳамеша дар мадди назари сарвари давлати Тоҷикистон ва ҳукумати мамлакат қарор дорад. ҳанӯз 9 январи соли 2015 фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ ба тавсиф расида буд, ки тибқи он соли ҳаштум аст, ки ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ ба ин ҷоиза қадршиносӣ мегарданд. ин аст, ки соли 2023 1178 нафар варзишгар аз ҷумла 210 бонуи узви дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба 112 мусобиқаи сатҳи байналмилалии варзишӣ ҷалб гардида, дар натиҷа ба хазинаи варзишии мамлакат 701 медал, аз ҷумла 203 тилло, 188 нуқра ва 310 биринҷӣ ворид намуданд. ҳадафи асосӣ аз оммавӣ намудани сиёсати давлат дар соҳаи варзиш, пеш аз ҳама тарбияи намудани насли худшиносу худогоҳ, донишманду созанда, соҳибмаълумоту соҳибкасб дар лиҳози ҷисмониву маънавӣ обитоб ёфта ва бо ҳамин роҳ ба вуҷуд овардани заминаи боэътимод барои ҷомеаи ҷавони Тоҷикистон мебошад. хабару маълумоти бештарро шумо аз телеграм-канали мо пайгир бошед.